Avvalo assalomu alaykum shahravandoni Jumhuriyati Turiston. Tamom qishri jomei shahravandӣ, муҳоҷирон, муборизон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Охири сол шуд, соли 2022 ҳам ҷанбаст шуд. Чуноне ки дар чӣ гуфта будем мо дар барномаҳои пешин, вақте ки инсон ҳамун теорияи политология кати, вақте ки инсон агар талаб мекунад озодиро, ҳатман ба он мерасад. Вақте ки инсон талаб намекунад, талаб кардан ҳар роҳ хати аст. аз ҳама роҳи воситаи хубиш ки партизанӣ ки ба тариқи анонимия эффекти хуб додагӣ аст. Мо таҳлил карда биромад дохилам, аз берунам бисёр одамо. барои ҳамин аноним нест, ин безопасности инсон аст. якум безопасности инсон дар мадди аввал истодан буд. проекти мо ҳамин буд ки ҳамин хел проекти мо дуромадаги ҳастем ки вақте ки аксар мардумда вақте ки аккаунтҳои номи худшон кате менавистанд ё ягон озодандеш ҳастанд, яке ғазабда ҳастанд, инсон менависад, фикраша каналҳое ки мухолифа буд. мо таҳлил карда биромадем, аксара ошкор кардем чӣ гуна ҳамон амалӣ мешад проектҳошон, чӣ хели муайян мекунанд, чӣ хели ҳамаро мо гуфта биромадем. ҳамаш на основани факт ва далеле ки аз ҷониби ки ҳамин ҳаракати озодихоҳи амода, демократии амода бисёр одамои босавод ҷалб карда шудаанд. зиёиҳо, олимо, любой направление одамо, специалистои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, бисёр одамо ҷалб карда шудаанд ки онҳо аз дохилам таҳлил карда мебироянд. зиёда аз 1,5 миллион шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистона анамин тоқа ҳам проектҳое ки амота гӯш карда ҳамун афтидагӣ нестанд. 401 307 эмин нигоҳ доштагӣ. барои он ки аноним неста гузаштанда бисёр одам. барои ҳамин зеро ки мақсад муайян кардан буд, муайян кардани ҳамун одамо буд ки штоби установид кунанд, активниша зиндонӣ кунанд, слишком активниша қатл кунанд, боли мени активниша учет дагиранд, баъд дальнейши кор кунанд ки на ҳам проектҳо аксар пеши роҳша мо гирифтем, чанд қай ки метонистем. барои ҳамин идеяи мо идеяи гуфтаги Абрам Линкольн аст. ман аз модар озод таваллуд шудам, ҳаргиз ғулом намешавам ва ғуломдор намешавам. фаҳмиши ман оиди демократия чунин аст. барои ҳамин ҳама вақт дар аккаунтҳое ки дорем бо номҳое ки гуфтагӣ мо Эмомали Раҳмон, Озода Раҳмон, Рустами Эмомали, ҳамон чизе ки ҳаст, ҳамон хел бояд ҳамон направление кардавен. Комментарияда фақат Freedom Mention Таҷикистан. баъд хела Эмомали Раҳмон уже худишта омадагӣ аст, уже фаҳмидагӣ аст ки и проектна муайян карда намешавад. ҳамаи контрол карда метавонад, ира контрол карда наметавонад. барои он ки независими проекте аз ҷониби давлатҳои аксар абадқудрат уже регистратсия шудаги рақамҳошамо нишон метиҳем, вақту соат қати низомномаи худша дорад. танҳо мақсади мо расидан ба озодӣ ва зиндагии арзанда аст. бинобар ин ҳар як кадоми шумо як бори дигар охири сол аст. он чизе ки буд, он чизе ки шуд, он чизе ки мо таҳлил кардем, таҳлили ва специалист мардум буд. мардуме ки ҳамара фаҳмед, ҳамин ду шахматни поляда ду тарафи бозӣ аст. ҳатто император ман шумода мегӯям ки макиавелизм кати император да ёд знад, вақт мефаҳмонада подданиҳошба ки ду тарафи бозӣ ҳа. ягона паёми ҳамин солара бинен, дута ҳамун столо ду қисмат тақсим шудагӣ. пеши стол ба киҳошт аст,
пушти ҳамон ду ҷониби ҳамон муайянае ки против якдигар мубориза мебарад, чи дар берун чи дар дохил, кадомаш мисол 24 даҳаю, кадомаш бо дигар гурӯҳ даҳаю, ай пушти ҳамон ду одам пешташтаги одам мубориза мебарад. ҳамон паёми охиронашта ҳаст. Бинен якунда киштаги император даёд знад антимакиавелизм анамихе таҳлил мекунад. Антимакиавелизмда император мефаҳмонад ки бозингар аст. анамуно бозикарост ки муайян кардан, активни муайян кардан, слишком активни бошад зиндонӣ кардан, қатл кардан, более-менее активниша зиндонӣ кардан, изоляция кардан. проектҳое ки барқ буд оид ба проекти Рустам ки бояд медод, методи Сенека ва макиавелизм мо гуфта гузаштем. дигар методи макиавелизм ки император бояд ай минтақаи худаш амун критикоя муайян кунаду ба воситаи онҳо дигар минтақаҳое ки ай давлати он норозӣ аст муайян кунад. мо гуфта гузаштагем записода, ҳамаша тамошо кунем. танҳо мақсади мо гузаштанда интегратсия, бояд аз як идоракунии қабилавӣ, идоракунии минтақавӣ, идоракуние ки ҳама аз як манотиқ асту идора мекунад, аҳмон буромадан ба этаби демократӣ, яъне ки чистаи демократия, прямая демократия, системе ки демократия танҳо ба мардум тааллуқ дорад, тамоми неъматҳои бойгарӣ ба мардум тааллуқ дорад. бинобар ҳамин он чизе ки мо дар давоми сол гуфтем, он чизе ки каседа шояд иззату нафсу ҷонаштан расид, ӯ бояд нарасад. ҳақ ҳамавақт адл талх аст, шояд барои баъзе инсон сахт мерасад. мо ягон нияти бад, ман гуфтани ман хуб аст, барои он ки ман тоҷик ҳастам. вақте ки бегона мегӯди гапа, бегонаҳоям уже медонист ки анами хеле сохтагианд аксар чизҳоро ки барои муайян кардан. ҳамун ҷанги шаҳрвандӣ давом дошт муддати яъне 30 сол, бо ҳамун тарафҳо буд, бо ҳамун, лекин бояд интегратсия шуд, на балки оқиб рафт. ҳатто инсонҳое ки сиёсатда аз мо таҷрибаи баланд бой дорену дидагӣ ҳастен, баъд нормаҳои нонавиштаи менталитету минтақавиро истифода мебарен дар сиёсат, бояд набошад, барои он ки дунёи имрӯза асри инноватсия технологияда рафта истодааст ва бояд ба ҳамон этап қадам монд, на балки аз тамоми дунёи имрӯза ақибда қадам монд. барои ҳамин ҳамаро мо ҳурмат мекунем, эътироф мекунем, ба касе хусумат бадбинӣ надорем. он чизе ки буд мо гуфтем барои беҳбудӣ ва пешгирии мардум ва пешгирӣ кардани ҳамун инсон ки ҳамун лавушкаҳода наафтад, лавушка асосан наафтад, лавушкаҳое ки сохта шудааст. барои ҳамин хеле беҳбудиҳо шуд. барои мо одамое ки аз дохил анализ кардаги ҳастанд, ман записошона мемонам, гӯш кунем. баъд соли хеле вазнин буд, хеле мухолифатҳо буд, хеле Assalamu alaikum, partizano. Freedom Nation, Tajikistan, Freedom Nation, Tajikistan. Мардуми партизан мехоҳем ки мо дар 13 ресурсро ба дастон бигирем, чӣ буда ба чӯ, бо ки фақат ба и гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ эмомалӣ методи макиавелизм истифода мебарад, бояд мо чикор кунем? Анти-макиавелизм бошем. бояд ки мо методе ки иззат барои мо матраҳ кард, ҳамин истифода барем. шумо бибинед ки аз моҳи апрел вақти иззатулло матраҳ кард методи партизаниро ба мо партизанҳо, аз моҳи апрел мо шурӯъ кардем. чӣ хубиҳо ба мардум насиб гашта? якум хубие ки насиб гашт, 25% маоши омӯзгору синфи коргари деҳқон зиёд шид. ҳар ду 15%, 8%, 10% зиёд мекард. вақте ки ғулом дар ёдаш зад ҳаракат кард барои озодӣ расидан, барои зиндагии хуб, моддаи 13 ресурса ки огоҳ шид, эмомалӣ чикор кард? методи макиавелизман барои худаш истифода мебарад, барои мо ғуломо камакак крайника кушода ки мардуми ғулом як зарад шава, хирсан шава. якум хуби маош 25% зиёд шид. дигар хубие ки ба мардум рӯбаро гашт, ана дар границаи самти суғду
регардна у тарафҳои Ӯзбекистон барои чиптаи ҳавопаймои мардум чӣ мерафт ку Ӯзбекистон иҷа хунда қимат буд ку масалан билети чиптаи ҳавопаймо қимат буд мардум ба Ӯзбекистон мерафт ана эмомалӣ чикор кард ба тариқи қаламошу ана кумитаи сарҳадот фақат ай мардум 1000 сум 500 сум 700 сум мегирифт дидем хубие ки ба мардуми мазлум ба мардуми ғилом рӯбарӯ шид анами граница бесум шид ҷо шуда баъди як ҳафтаи партизано 10 рӯз ами чира қатъ кардан манъ кардан дига пул нагирифтам хоб сеюм хубие ки ба мардум рӯбарӯ шид ин ами танзиму расму оину нави шайтоние ки эмомалӣ қонунҳои ба зидди мо ғилому бовардагие феодал ҳамин зулму ситам кам шид штрафи байни тую пую нави маҳаллакҳо закс пакс нави шудо кам шид сеюм хубӣ чикор кард ғилом ҳаракат кард партизан ҳаракат кард бидоне ки сатҳи зиндагӣ хуб шидан ҳама ҷиҳатш ҳаракати мо ғиломо партизано вобастагӣ дорад ира бидонед ҳеҷ вақт диктатор ҳеҷ вақт макиавелизми система истифода буза эмомалӣ бар зидди мо мардуми ғилом даравда хубӣ наметавад ай ҳаракати мо вобастагӣ дорад ба монанди ма ғиломо шумо хуб дарк бикунед ки вақте ки партизан ҳаракат мекунад феодал чикор мекунад ай иқиби хубӣ мешавад иро фаромӯш накунед чанд қа партизан ҳаракаташ зиёд шид ҳам қа ҳаракат кард ҳамон мардуме ки ана мо партизано ба методи гуфтагӣ иззатнок кор кардем ҳамон инсоное ки зулм мекарданд пешгирӣ карда шид зулм накарданд фаҳмидем пешгирӣ карда шид зулм накарданд чанд қа ҳаракати мардум зиёд шид ку ҳамон қадар феодал нон метавад ҳамон қа феодал барои мардум чикор мекунад тарсиш зиёд мешавад бесоиб мемонад феодал тоқа мемонад сатҳи ахранникош кам мешавад ина фаромӯш накунед ҳар як тайтл методуда пешав пешай ховад баъди хестанат партизанта фикр кун чӣ бояд кард ки дар милки ту дар минтақаи ту дар 55 шаҳри вилоят чӣ боигария дар дасти эмомалия бояд ту бикашӣ бигириш метода фикр кун чӣ намуде ки мехоҳӣ пешгирӣ кун пешгирӣ кун ки дуздида нашавад фаҳмидем пешгирӣ карда шавад ҳамон инкасаторо эмомалӣ чикор кунанд надузданд ин ҳами барқа ресурсай мо дар 13 ҳай масалан ҳамин барқи роғун бояд раиси шаҳрроғун бошад барқи норак бояд раиси шаҳрнорак бошад фаромӯш накунед тирои ховалин бояд раиси ховалин бошад тирои зарафшон бояд раиси зарафшон бошад ҳар куҷо варзобгест намеда бояд раисошон минтақаи варзоб бошад амиан ресурсаи мо дар 13 ҳами свет чироне ки бачаш 30 сол бесвет бидем мо барои сабаби бачаша ба қудрат овардан моро бесвет монда анами хелия бидонед чорум хубие ки ба мардум шид калонои берунию дурунӣ эмомалиро иззатдод чикор кард ошкор кард чорум хубия ки мардум фребӣ карданиё чӣ дохилӣ чӣ беруниш ки ба тариқи онлайн барнома мекунад хитон буфаҳмед киёам мардум фребӣ мекарданиё чиста гӯди хичон додаш ҳамун феодалое ки ҳамун калонои эмомалӣ ҳамун одамои хичона чикор кардан пастдави кардан дар зиндонанд хитон бидонед кияй ҳамун гурӯҳо ва ҳамун чизора хитон одамое ки ақл дорем аналитикем дарк бикунем ки падару модару кадои шумо зиндон шид бифаҳмем ки падару модарои зиндон шидагӣ ҳамаш одамои дерси буданд ҳамаш одамои басаводе ки эмомалиро чикор мекарданд пачақ мекарданд аналлоро зиндон кардан хичон бир рафтан берон барои анаму калонои берунию дурунӣ ҳамаш шинохта шид чорум хубӣ панҷум хубине ки барои мардум матрах шид ҳамин гумоштои махфию ғайримахфиш ошкор шид вақте ҳамин гумоштои махфию ғайримахфӣ ошкор шид эмомалӣ хубӣ кардана боз зиёд сар кард дуи ки дигар дар гардиш ҳеҷ чӣ кардан монеса панҷум хубӣ ана партизано ё пешгирӣ карданда ҳамун гумоштои махфию ғайримахфира пешгирӣ карданд фаҳмидем пешгирӣ карда шид ки ҳамин чикор кунанд гузӣ накунанд нафрӯшанд паставид накунанд ҳама ҳамин раббоноро нигоҳ кунанд ништадне ки пур аст той дар дист кисаш як отасварини дорад гамзамин намемонд як барбородам ҳози ҳамо чикор карданд ҳамашон фаҳмидам методи партизанӣ ғалаба кардесай ғалаба мекунад оянда дар ҳукумат дар дасти мардумай ҳукумати мардумӣ мешавад ҳукумати эмомалӣ не хуб ана шашум хубие ки ҳастак зиёда аз 1.5 миллион
مردم مدت 300 هفت 400 یک زده نشید. ششم خوبی. هفتم خوبی پاسپورت فروشی با خارجی و کم شید. ایسیش میرفتن ای دوبای کرن میوردن افغانا رو پاسپورت میدادن، ایسیش خودکیوی خطایی رو و ایسیش ایرانی رو و هر جو مردمی که ای دوبای بالون پاپ افتن دنیاشونه افغانا چیز ای دوبای میومدن وحدت شهرینا میرفتن پاسپورت میگفتن. چند جاش اما چیستا انالیزه ای. خب هشتمش خوبیه که با مردم رو باروشید انا جنگ‌های ساخته امامالی اشکال شید. در بین قرضه و در بین تاجیکو برای نرکترافیکی دنبالش جنگ میشید. اینا بودن گمشتای چی را авангардо را در اونجا ای پشتی کلاشون زدن کو. انا شما بودن که کمیته امنیت امامالی بفهمین که همه شما ای پشتی سرتون میزنن. برای که شما در جنایت امامالی چیوین؟ شهیدین. امامالی شهیدن زنده نمیمونن. امامالی بودن شهیدو را زنده نمیمونن. نصف میکنه. فهمیدید چطوری که محمد باقر قتل کرد اونم خیلی قتل تون میکنه. چطوری که سعدی کماندی را قتل کرد اونم خیلی قتل تون میکنه. یک لیدر یک شهید اکو امامالی زنده نمیمونه. авангардایی که در امامالی شما این حال معلومات بوده سین شهیدین در چندین جنایتشون شما را نصف میکنن. این را فراموش نکنین. هشتم خوبی. авангардو اوگو باشین نصف تون میکنن. چطوری که در واقع برای نرکترافیک اوگو کردیم نه مردم دیگه خرجوزا هم فهمیدن چی باید جمع بشه و تاجیکا هم فهمیدن چی باید جمع بشه. فقط نرکترافیک امامالی جا رای بازی میکنن. خب نهم خوبیه که هست ده انا گمشتهایی که مخفی و غیر مخفی بسیارش پارتیزان شدن. فهمیدی؟ بسیارش پارتیزان شدن. باور کنه اکثر کارگران حفظی حقوق ایپران تا بولش کو 97% خطیمون مردم های. مردمی هم سیمفی کارگر دیگه خون باید پارتیزان شود. سیمفی کارگر دیخون امامالی در قدرت ایستادگی. سیمفی کارگر دیخون اخرانیت نکنین امامالی را امامالی را طلب میگیریمش، زنده میگیریمش، پیشگیریش میکنیم. فهمیدی؟ سومون را زیاده میتونه دیگه. چی سومه دورا چی او اینا میگه از روی زنده بخوابیم کو یک تاجیکستان دیگه دو بودیگه میسازی. باور کنی. اینا میمیره کوهوی نمو بدخشان دکو دام میسازی معلومه دختر صاحب کور کسی که بی خونه او داره همشه چه میکنی؟ خونه او دار میتی. انا نهم خوبی. نهم خوبیه که با مردم رو باروشید آرد شکر روغن اسماعیل فیادلچای کو فیادلچای امامالیه نویره امامالیه این فیادلچای رو چکو کرد روغن آدم مناپولیا کدگه اسماعیل کدگه روغن دمودش نو شمسونو نو بنزینه کده بنزینه رازون شید. نهم خوبی. انا بوینا بعدی انا سویت چی همین چی کود رازون شدن او بینین که بزرگ از ظلم ستم کم شد بود پرواز. 12 هم خوبیه که روز با مردم میشه و بعدی مهیانور سویت 50% ارزان میشه. امامالی مایدا و چی میکنه؟ انا با مردم نام میتونه. فیدال هیچ وقت حرکت پارتیزان نگاه میکنه. فیدال نام میتونه. وقتی حرکت پارتیزان ضعیف شد واپشه کم یادم میکنه. وقتی که میبینه حرکتی غلام در دستش سنگ میگیره پیشگیری میکنه دزدی نمیشه در محله و شهر و منطقه‌اش چیکار میکنه؟ یا نام میتن یا حرکت میکنه که با غلام و با مردم گشنه چیکار کنن؟ ضربه نخوره گفتن یعنی نام میتن. انا بدون که پارتیزان برای تو چی؟ هر عملی که نکی تشکیل میکنی در محله و شهر که جایی که بایگاری های زیر زمینی و بار زمینی بار خرچ هسته بدون که خودت باید در نوعی خودت رئیس باشی. هر کسی که اومده دزدی خودت بفهم پریدومت که فکر که شاپش خود باید من چی خیل کنم همین موردی که در گردی امامالی اخرانیت کردیسن همین را بکوین در جای سلام بستیش انامی از امامالی اخرانیت رو یکی بزمکوف یکی منصور مارو بدونی هر کسی که در قدرون قیزی و قدرت کارمندی حفظی حقوق هسته چاپا کردن امامالی را در مراد ببینید. مراد ها یوختین چاپا کردین امامالی را چاپا کرده میتونید. بزمک فایوختین چاپا کردین میتونید امامالی چاپا کرده. هر نمی آدم ها زیدمی و ریمیا با جیان و با کلانوش و با چوشون خفیده ایستادگی امامالی دیگه در چیش کو اصلت کردگی امامالی رفت میگه ما بیزور و میرن گوش. خب بله 12 خوبیه که میشوه تیلوشور اجازه داد. رادیو آزادی هر برنامه و بلوگروی که هستن مردم را فریاد کنن مردم چیکار کنن تیلوشوری را شروع کنن تیلو بشو مردم. اینا اجمالی از حرکتی مردم که وابستگی داشت چیکار کرد امامالی اجازه داد تیلوشوری را. انا 13 خوبی همیه که
وقتی بلوگرها یعنی برادر چینون داشت دانیر دیگر نمو وحدتی برادری مو عبدالله غربتی و نمو دیگر چند کسی ده بچه بدخشان اکشتن ده که اوچای نمو عبدالرحمن نورالدین همه شقا بیدن برای همه همی عدل برنامه کرد برادری مو ایزتلو مطرح کرد که مردم انا شما را چکو کردیسن استانوید کرده و کشته و قتل کسانه در زندان و زرد بودیسن ایران چی بود یا متوده که با مردم خوبی رسید بعد سزده هم خوبی بعد نمون گه چیگه اثباتون بکنم اما عبدالرحمن نورالدین یکی او چشا خبیدن نیوی عبدالرحمن دیگه بود در گروه و کلانوی ممالی گه بیزد بود چینون داشت یک سالی کور بود در یک طرفی کلانوی ممالی و بچورا چیشید پسته میچید برای همو انا وقتی که همو برنامه ما را دیدم که اون مدر واقعا بگنو بود میزد مطرح کرد با چند زبان آنلاینری که برنامه‌ای که کردن با زبان از آن جمله ترکی، انگلیسی، آلمانی، تاجیکی و روسی همین زبان‌ها 4-5 زبان خدی مطرح کرد او برادر چیشی آزادشی با این مقاماتی حفظ حقوق ترکیه آزادش کرد دیدن که واقعا این مدر یک روشنفکری از جوادیده یک انسانی هست که تماما با کلان امامعلی رابطه نداره یک آدم روشن فکر просто поставить по тарихи калонai мамали зиндонишин ана ами озодши ана ами абдурахмон ана баъд бо седам чордам хубие ки ба мардум шид уна эмомалӣ довора заҳролуд кард мардумра дод ордора заҳролуд кард дод хост ки партизанора чикор кунад тӯҳмат кунад ба тариқи ҳамн орду чӣ натонист методиш нагзашт барои ҳамн радиои озодӣ ҳама вақт дар 55 шаҳри вилоят дар гуҷаи бойгарӣ ҳастад хеле хабар дорӣ барнома ки мактабо зиёд нестай بخوریم بچه در مکتب خوب بخونه کارمند حفظی خوب ایمی پویو تو بولو افسر قطاری افسرهایی که داخلی چست هستیم برای بخوری که درمون چست درونی چست در برسی تا خود نخری بخوری که پلیوفکا نخری 5 وقت رنگ امامعلی آش بخری و نان بخری و چیز روزا بخری پارتیزان شد سعادتهای نمی تمامی 55 شهر منطقه‌ای که هستیم بخوریم آزادی را بخوریم دوانی مثل از اونها که ماش بگیرین چکار کنیم باید شما باید شما در صفی پارتیزانو چکار کنید عمل کنید پیشگیری کنید که موتون نزدن پیشگیری کنید که شما چی نکنید و بدترین حالات روبرو نشید بعد یک متد دیگر را فراموش نکنید بچه‌ها این همی سمت قرقیزستان در بچه‌هایی که بچه‌های ختمان از آن جمله بچه‌های وسطی کارگرای داشتشون بسیارشون کارگرای زندان شدگان زیاده از 120-150 مرد بچه زندان شدگان و آدمایی که در گرد زوری کار میکردن نرکوترافیک در زندان قرقیزستان هم انا با پرادر مادرای تمام زندانیایی که به ترمت شدگان چی در ایران جمهوری چی از بیرون جمهوری چی در روسیه و در هر دولتی که بچه‌تون پارتیزان شین در زندان هم پارتیزان شین آزاد بشوند فقط دلیلشون را پیشنهاد میکنیم ببینیم بچه‌ای که یکم آدمی قاتل نباشه یا آدمی که ضرر رسانده واقعا جمعیت نباشه او آزاد بشوند بخوری که همون آزاد شوند تو پارتیزان شد در شهر خودت در منطقه خودت پروکوروری که ای طرف مقامات امامعلی فیادال انتخاب شدگان فیادالا آمدگان نماینده فیادالا ظلم میکنن تجاوز میکنن مال که ما را و خواهر مادر ما را شما چیکار کنین پارتیزان شد آزاد شین در تمام منطقه و شهر که هستین فریدom München تاجیکستان در هر برنامه آنلاینی ما بنویسونید همه اکاونتاتون رو بخورید که 307-401 نظران چیکار کنین اکاونتاتون رو آزاده امامعلی کنین رستمی امامعلی کنین امامعلی فیادال کنین رستمی فیادال کنین اسماعیلی فیادال کنین همین منصور عمر فیادال کنین بزنکوف کنین فهمیدی اکاونتاتون همه تو برنامه همین اویله کنین بخورید که همین اویله شکست بخوره امامعلی تو فراموش نکن ما همین پویو تراکو تو بولو تاکو کلانو خود خطی همون فیادالا را ما شما را کو ابنوید میکنیم پول نیتاخری درخت هم بگیرید از من خوش نکنی کنم شلتون میکنیم سیفی کارگر دیقان همه بولگاری را بدونن گریفتن در دستون پارتیزانی خطونه حرکتی خطونه بخوری که در 55 شهر ولایت پیچوی در بولگاری با مانندی شیرش کمون بخیبیو منطقه خود در شهر خود ما آنالیز کردیم در یک منطقه 1000 تا پارتیزان باشه که در 55 شهر ولایت توضیح میکنم در هر یک منطقه 1000 پارتیزان این دگر نزد
партизан шуди, модарда нагу, наздикада нагу, ҳамсарада нагу, зан боши оила да нагу, мард боши хуҷайни нагу, студент боши донишгоҳ наката партизани. хаб хитрист истифода бар партизанша дар куҷое зиндагӣ мекунӣ методи партизанита фикр кун расидан ба зиндагӣ арзанда чӣ будай? Freedom Nation Tajikistan, Freedom Nation Tajikistan, Freedom Nation Tajikistan. Бинависе партизани зинда бошен, саломат бошен. муваффақият ба ҳамаи хидму тамоми партизанони тоҷику тоҷикистонияи партизано барои на танҳо тоҷикистон дохили тоҷикистон, партизани тоҷикистон барои тоҷикои ҷаҳонай. иро фаромӯш накунед. я мамлакате бисозем ки паспорт тоҷика бибинам ку мисли дигар давлатҳои абарқудрат тоҷик фахр кунад. тоҷик как турист барава удих кунадам буда биё. ихеле ғилом як паш шикаставу хелине модар ховари мо турист барава зиндаги кунад биё. семияш қати барава зиндаги кунад биё. дигар давлат биё дар давлати мо бибинад инҷу амониву ободии моро ку дар модаи 13 моҳай роҳат кунад. саломат бошен. Freedom Nation Tajikistan. партизани. барои ҳамин ин аз дохил таҳлилои дохил буд. командирое ки дар дохил ҳастанд партизано ҳамуно худашон таҳлил кардагиянд. барои ҳамин ягона аноним нест. гуфтум аноним на, ҳама вақт аноним бошӣ, муайян кун, аз назар гузарон, амал кун. фақат аноним нест. аноним нест фасад мекунад. зиёда аз 1.5 миллион инсон баъди инамин партизани амал кардан ҳамаш аккаунтошоно дига карад, тарзи гӯш кара, внимательно анализ кара. ана ҳамун тактика ки рафтагиянд и чиста анализи дохил аст. аз ҷониби мақомотои амният тамоми ҷо анализ шуда ромдагии чизай. ягона нафаҳмидан вақте ки намефаҳмад моддаи 13 асос моддаи 13 ман шуморо гуфтагиём моддаи 13. баъд тамоми минтақада бояд ман гуфтагиём начальник милиса аз ҳамон минтақа бошад, раиси ҳукумат аз ҳамон минтақа бошад, прокурор аз ҳамон минтақа бошад, раиси амният аз ҳамон маҳал бошад. местни кадр бояд тамоми мақомотода роҳбар бошад, чуноне ки дар давлатҳои пешрафта ҳаст. давлатҳои пешрафта ба анамин этап аст. ва этапе ки централизовани система мегӯянд, ани Эмомалӣ Раҳмон ки централизовани ҳама одамои худша мемонад, ҳама дузида як точкада меёрад. а як точка гуром рафтан осон мешад барои дузо. барои анамқа ӯ централизовани дузӣ мегӯда. аз ҷониби гурӯҳ муайян карда одамои худша мемонад, ҳама меёрад центрда дузира мегирад мебарад. барои анамқа ку ҳар як манотиқда чуноне ки намин давлатода дузидан қинай, коррупсия сатҳаш камай, ҳамаш барои чӣ? барои ки местни кадр, сардори милитсия, местни кадр прокурор, местни кадр судия, местни кадр амният, местни кадр налог, ҳама чӣ местни кадр. барои он ки вай местни аст, ба маҳаллаш ҷонаш месӯзад, фикр мекунад. барои анамиқа танҳо мақсади мо мехоҳӣ ки тамоми аз ҳамин муаллим, аз ҳамин қатори коргари бозор, намедонам коргари кӯчахонашин 1800, 1500 то $2,500, $3,000 маош гирӣ, аммо мардум қатӣ шав. мо мақсади мо танҳо расидан ба зиндагӣ аст, дига ягон чи нест. барои ҳамин ҳамата ҳурмат мекунем. касе дуромадани буд ҳозир ҳамҷада омад, ӯ марда гап задаиста буд, яке ягон чизе гапе дорӣ, мо қабул мекунем, фақат бедашном иззату нафси ҷони ягон кас ба намерасем. касе дуромаданӣ ҳаст, например будро ман чӣ мекунам, мемонумуд иҷа дуромадӣ, ӯ гап задаиста буд, ҳисобота гӯш кардаиста будам. барои ҳамин бояд ҳар як инсон пеш аз ҳама барата, додарата, хешата ҳамаро фаҳмон ки чӣ хе бояд анонимна, фақат анонимна. аккаунт ҳама вақт 103 нафар бошад. аккаунт бояд номи киба бошад, номи дига одамо бошад. бисёр одамо ҷонаш спасад шуд, ҳатто одамое ки ҷонибдори ҳукумат буданд, ба ҳукумат хизмат мекардану куштан, қатл кардан баъзиша, ҳамаш уже ошкор шудагӣ. ҳама медонад ки клан ҳаст, ду клан, ҳамун клани ҳамун пеш байни худчон
дуруға бозӣ установид кардани дига минтақа ва наомадан ба қудрат дига минтақа аз дига минтақа лидер набаромадан буд. Тамом ҳама чизи уже муайян шуд. Но ҳамуно ҳам тоҷик ҳастанд, мо ҳам тоҷик ҳастем. мо ба иззату нафси ҷони ягон кас чӣ намекунем. танҳо пешгирӣ кардан вазифаи мо аст. пешгирӣ кардан, эмин нигоҳ доштани мардум аз тамоми хатар вазифаи мо аст. барои он ки мо монда шудем. вақте ки мебинад ки мардум ман шумода гуфта будам, Томас Гоббс идеология дошт. Томас Гоббс вақте ки авруподо омад дид анамихе недоверие буд да, байни мардум на недоверие бисёр буд. кӯча ба кӯча бовар намекард, ҳамсоя ба ҳамсоя, писар ба падар, зан ба шавҳар, модар ба духтар, анамихеле ҳамсоя ба ҳамсоя, шаҳр ба шаҳр, ноҳия ба ноҳия, вилоят ба вилоят боварӣ надбуд. байни мардум фурӯшо фурӯш буд. инамихе системае ки ҷорӣ кардагӣ макиавелизм буд. ҳамун ягона идея интихоб карда буд ки танҳо бо роҳи партизанӣ, просто мо партизания гирифтем, современни мир имрӯза дунёе ки идора мешавад, ана ҳамин қати қонунҳои байналмилалӣ кати туғрӣ кардаги ҳастем. мо принсипҳои инсондӯстия вайрон намекунем, принсипҳои ягон дахолатнапазирии инсонията вайрон намекунем. танҳо дар асоси принсипҳое ки современни метод ҳаст ки мо бисёр чиза намегӯем инҷода, барои он ки бисёр одамо медизанд фикрора, баъд амал мекунанд. барои он ки о макиавелизм хондагӣ ҳастанд, аксар ҳамун гумоштое ки амният тайёр мекард барои политически поля ва ё макиавелизм мехонанд барои идора кардан. аммо анти макиавелизм ман хондагӣ. анти макиавелизм, макиавелизм ҳар як макиавелизм якта удар макиавелизм бошад. анти макиавелизм 660 қариб против дорад анамба. фаҳмидем? мо анаму этапа истифода мебарам. барои ҳамин ҳар як кадоми шумо бояд ҳушёр бошӣ, доно бошӣ, дода нашав, фиреба, ложба, дуруғи ба рост монанд ба анализ кун, якун таҳлил кун, любой чиро ки гӯш мекунӣ таҳлил кун. ҳама вақт энергията правилни русло ба сарф кун. правилни русло, точни цел ба сарф кун. дига ҷо фикрата накун. ҳозир бо площадкаҳои дига хекаристанд ки фикрат дига ҷо шавад. фикрата дига ҷо мекунанд. барои чӣ фикрата дига ҷо мекунанд? барои он ки мардум фикраш ҳама вақт дига ҷо бошад. любой чӣ мекунанд гуфтестанд ку любой кор мекунанд, ё ки лижби фикри тай ку анамин чизда набошад. танҳо саҳар мехезӣ, озодия фикр кун. шавхомерӣ, озодӣ зиндагӣ хуба фикр кун. фаҳмидӣ? ҳамин зиндагиҳои давлатҳои пешрафтаи тамошо кун. телефонатда тамошо кун. фикрат да биёр ки анамуно чӣ хел дастигнут кард. фикрат да биёр ҳар як кадомот. зиндагии анамун давлатҳои пешрафтаи худ тамошо кун. у запрещено не. ютубда ки давлатҳои пешрафтаи хушрӯ зиндагӣ карданаша тамошо кун. орзу кун, мечтат кун, цел да бира. цел сабаб. моддаи 13 ки мардумӣ шуд, ҳамаш мардум мешавад. крайника император ягон вақт сразу намекушояд. ман шуморо вақтам гуфта будам. вақте ки ғулом санг мегирад, император нон метиҳад. вақте ки чӯб мегирад, нону гӯшт метиҳад. вақте ки хеле мебадорад, хона дар тамоми чиз метиҳад. анаме хелай ку ӯ крайникша кушодестай, додестай кам. но ӯ ҳисоб кардестай. ба воситаи унамун тиморҳои ташкил кардагиш додестай определёни одамда. ба воситаи дига коро хубӣ кардестай, ӯ списка кардестай. списка кардестай ки ки ба чанд сум расход кардестай. пага ӯра мегирад. ягон тут хурсанд нашав ки ман имрӯз мада дод. Не. ӯ туда надод. ӯ туда просто қарз дод. запомни. макиавелизм ҳамихе мегӯд. анти макиавелизм айку. анти макиавелизм мегӯд ки ӯ қарз дод мегӯд. а макиавелизм мегӯд ки кӯмак кун мегӯд. барои давереша гирифтан. барои ҳамин айку ӯ қарз дод ва қарза мегӯд анти макиавелизм. трайнои ҳамин 100 сум тият 1000 карда мегирад. барои ҳамиқа ҳар якта ина бояд ҳар кадомат донӣ. барои ҳамин ҳамата ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. мо имрӯз просто ҳисобот буд ки касе барзидаш мо гап задем давоми солда. вай анализ буд. анализ бояд
объективно бошад барои спасат кардани амнияти мардум, амнияти бисёр одамизод. барои ҳамин Стив Ҷобс биромад агар гап мезанам бугуд. алло ютуба бикушин. короче касе дуромад ки ӯ музика тамошо гӯш дорад, барои ҳамин ҳар як кадомут целан моддаи сенза бошад. ам моддаи сенза сар мекунӣ. ҳозир ина тиллошӯя бо иҷозат дод мардумда тилло бишӯям, гуфта не, ӯ ҳамаш ба шумо талоқ дорад. ҳам заводо ҳамаш талоқ дорад. шуштан не оли, завод талоқ дорад, заводо. фаҳмидӣ? хеле нест. оли светам метум гуфтестай. барои ки проект чӣ кас? Проект Рустам буд свет ки бояд уз кнопкара меҷиқид, свет меомад 30 сол ждат кардаги мардум ҳама мегуфт ки Рустам одами хуб. ӯ проектам нагзашт. барои ки мо апередит кардем. барои ҳамин ҳама вақт анализ кунем. любой чиро гӯш мекунем, любой чиро мефаҳмем, анализ кунем, таҳлил кунем. таҳлил ягона шумода мета чашмишда нигоҳ кун. ман гуфтагиам любой каса гӯш мекунӣ, мебиниш, чашмишда нигоҳ кун. чашмиш худиш мега ки инами дарнангит худиш мега ки ӯ рост мегӯд ё дурӯғ мегӯд. фаҳмидӣ? ман не, просто вуҷуди худит мега. любой тат аналитик шуда метавонӣ, любой тат. вай нест ки нагӯд ки и дониш надораду и идея айкалатон дур кунед. ҳар як инсон ҳама чиро метавонад. ҳар як инсон ҳама мақсадда мерасад. вақте ки цел дорад. цел бояд нужни русло барасад. энергия бояд бефоида сарф нашавад. барои анамиқа ҳар як кадомут ба мо хубӣ мехоҳем. ягон касо мо бадӣ нахостем. он чизе ки мо кардем дар давоми сол танҳо барои беҳбудии мардум кардем, ки интегратсиони этап буд ки байни мухолифчи ҳукумат ҳар касе ки ҳаст шумо аз мардум қурбонӣ нагиред. бас аст аз мардум қурбонӣ гирифтан. аҳмо кланои худтон хешу табори худтон қурбонӣ битен. зиндонӣ метен, намедонам қатл ҳар касе ҳаст аҳмунҷа битен. а мардум дига намегирем. мардумда дига намемонем мо. рости гапа мегӯм. барои рамиқа ӯ идеяҳое ки ҳаст, ӯ идеяҳотон истифода набаред. интегратсиони процесса гузаштан дар кор. уже бояд тоҷик, уже нагӯем ки тоҷико не сатҳи фаҳмиши сиёсияшон паст аст. не, ҳама чиро мефаҳманд. просто нада ҳам мардумда бояд озодӣ дод. озодии сухан гуфтан, озодии гап задан. ҳар касе ки ҳаст натарсен. тарса аз дилтон гум кунен. бас кунен тарсидана. то он рӯзе ки шумо тарс дорен, ман бовар кунем ку аксар бисёр ҷавоное ки ошкор шудагӣ ҳастанд, ӯ ҳамино уже учот ба гирифтагианд, шумо я нитичка гирифтагӣ мекашанд, шумо метарсен гап задан. ба шумо бояд худ хулоса бурорен ки барои чӣ ту озодира гап мезанӣ. вақте ки ту худат озод нестӣ, вақте ки ту худат озод нестӣ, озодира чӣ гуна гап мезанӣ, чӣ гуна ҳарф мезанӣ аз озодӣ? не, ин чиз дурӯғ аст. бояд ҳар як чиайку тасдиқ кард, на балки хеле фиреб кард мардума. просто тасдиқ кард. просто ҳамин инсон бояд тасдиқ карда ки анаиға хеле хеле хеле. барои ҳамин соли ҳам а як тараф мушкил буд, бисёр ҷомеаи ҷаҳонӣ дам дар ҷангҳо буд ки мо огоҳ карда будем иштирок накунем. гуфта ҳозир ҳам мегӯем. барои он ки ҳама вақт барои як паспорт намедонам, барои як ҳуҷҷат, барои як чизе ки ҳама қасол шумода надод, ҳамун чиза ҳама қасол шумода надод. аммо ҳозир маҷбур аст ки ба шумо тияд. барои чӣ? боз замин ҷон. вақте ки инсон якта теорияе Плутон истифода мебурд, ғулом ҳама вақт
ғуломдори нава вибор мекунада, ман мегӯд ғуломи ин мешам, мегӯд не, ту дуважди ғуломия вибор мекунӣ. Дуважди ғуломӣ. Бояд барои ҳамин идеятона тоза кунен. Шумо системаи Тоҷикистон ки Средня Азияи Украинаи системаш ки баробар накунен. Дига давлат ки вай Средняазиатский регион аст ва онҷо бозиҳои худша дорад. Қоидаи бозии худша дорад. Вақти соат омад ман мефаҳмам. Мо аксар давлатҳои роҳбарош хати мо алоқа дорем. Аксар давлатҳои ҳамсояе ки гирду атрофи мода аст роҳбарош хати алоқа дорам. Шахсан ман алоқа дорам. барои ҳанамиқа бозиҳои худша дорад. Уҷа ихели нест ки иҷа ба хизмат кунию ба туда урусо раванд не. Уҷа бозиш дига шидаги аст. Шумо уҷа дар касе ки ай сиёсат фаҳмиш дорад дарк кардааст ира. барои ҳанамиқа мо ҳамаро эътироф мекунем, ҳамаро ҳурмат мекунем. Ягон каса мо ҷудо намекунем. Дари мо амуд барои ҳама кушода аст. соли ина 2023 ҳаракати сиёсии мардумӣ амуд дар тамоми системаҳои байналмилалӣ ба қайд гирифта шудааст. вақти соат омад мо википедияшам мемонем, дар он ҷо қонунҳои байналмилалӣ ва рақамҳое ки ба қайд гирифта шудагӣ аз ҷонибҳои давлатҳои абарқудрат ошам шумода мемонем, мебинем. барои он ки ҳамаш на основании международный закон қонунҳои байналмилалӣ инама мутобиқ карагӣ кор карагӣ ҷада специалистои беҳад бахват кор карагианд ин системада танҳо барои спасении мардум кор карагианд. дига ягон чида не. спасении мардум ки ҳамин бозиҳода афтида қурбонӣ нашавад. барои он ки аналитикои дунёям таҳлил карда биромаданд. барои чӣ зиндонӣ мешавад, барои чӣ қатл мешавад, барои чӣ хелӣ мешавад, барои чӣ ай мардум мешавад, барои чӣ ай клан намешавад. ҳамеро таҳлил карда биромада хулоса проект кати рафтестем. танҳо мақсад расидан ба зиндагии арзанда аз ҷониби тамоми намедонам чӣ ҷониби ҳукумат ки бар зидди мо амал мекунем, чӣ оппозитсион ки бо шуморам касе ки бар зидди мо ягон идеи чӣ доред. мо бар зидди ягон кас ҳусумату бадбин надорем. он чизе ки мо кардем на основани дониши имрӯзаи сиёсати дунё ва теория ва практика таҳлил карда биромада анализ карда ошкор карда додем мардум. инҷа дига ягон чизи шахсиш нест. шахси ягон чи нест. танҳо дар асоси илм, дар асоси дониш таҳлил карда биромадем ки сабаб омил дар куҷо, сабаб омил клан, сабаб омил бо ҳамун бозии пешина танҳо бо ритми нав, ритми имрӯза информатсиони ҷанг муайян кардан, ликвидатсия, турма кардан и изолятсия кардани одамое ки анами ду поледа починатсия намекунад. ду полеам ҳардушам тобе ба хонаводаи Эмомалӣ Раҳмон аст ва инро худи Эмомалӣ худиш дар ҳамун сабти охиронаш ки паёмушда гуфтагия ягона паёме буд ки дутта направление буд, дутта қатори стол буд ки якум қатори ишта кадом группа шида буд, якум қатори и группада кишта буд. ва чӣ гуфт таҳлил кунен худтон. баъд мо бо дар оянда ман гуфта метам ҳамуҷаша ки чӣ хост. барои ҳамин ҳар як кадоми шуморо мо ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. як бор дига мегӯм ки расидан ба зиндагии арзанда танҳо инсон вуҷуд хати бояд бовар кунӣ ва аввал дранада озод шав. аввал қалб намедонам вуҷудда худд аввал озод шав. аввал худд озод шав. аввал нотар шав. ту кланда хизмат карда омади ҳамин қасо ҳамин 30 сол хизмат кардем кланода муҳоҷир шидӣ, сабабаш ҳамияй. зани тоҷик танфурӯшу сабабаш ҳамияй. зани тоҷик тамоми дунёда гурезаи намедонам бо танфурӯш тамоми кор кардестай, сабабаш ҳамияй. анамун тарси ту аз ҳамун клан аст. анамун тарса берун бурор. то он рӯзе ки тарс дорӣ ту озодӣ ҳарф назан. ту вақте ки ошкор мебуроӣ бар зидди клан чотка фикрата баён карда метонӣ, анамон вақт ту озодида мерасӣ. дига ягон вақт озодида расида наметонӣ.
он чизе ки ино бозӣ сохтагиянд бо ҳамон одамои худшона бурда мондан ин мақсадда намерасад, барои он ки 90% одамои мо дар дохили Тоҷикистонанд. чӣ одамое ки ай иҷа ай любой ҷо роиш кардагиян ҳамоҷода кор кардестанд. рости гапа мегӯям, ҳатто структураи давлатӣ байни мардум да даромадагиян авторитет пайдо кардагиян. мо ҳамаро медонем, ҳама падмушка. мо идоф ғулом шудани нестем. мақсади мо ғулом шудани нест. мақсади мо танҳо расидан ба зиндагии арзанда, дига ҳичи не. мо шикам мо гӯшна шид, мо дидем ки моро киштеста, мо хестем, анализ кардем, хондем, таҳлил кардем, ёд гирифтем чизе ки ҳаст. лекин дари мо ба ҳама кушодагӣ аст. мо гуфтагием, дари мо ба тамоми қишри ҷомеа кушода аст. мо ягон каса аиҷа маҳрум, иҷа плашаткаи мардумӣ аст. касе медурод гап занад, агар соли нав хати ягон чи хати табрик мекунен, охири солда чизе гуфтанӣ ҳастен, танҳо комментарияда Freedom Mention Tajikistan, ягон гап задан лозим нест. Freedom Mention Tajikistan навис всё. дига ягон чи любое время комментарият бояд ҳамихе бошад. Freedom Mention Tajikistan, Freedom Mention Tajikistan. тамоми видеода. дигарода видеое тақсим кунем, дигаро тамошо кунам. бояд тамоми тоҷикистони қатъи назар аз ки буданаш бояд интегратсионни системае гузарад. интегратсионни системаш кланови, ҳамун қабилави, ҳамун исторически қабилави таърихи идоракуния як тараф партов ба этапи нави идоракунӣ ки тамоми ҷомеаи шаҳрвандӣ аъзои ҳукумат аст ва тамоми ақлиятҳо ҳис барои идоракунии давлат доранд, ҳис мегузоранд. бояд анамин бояд гузашт. нагузаштен шумо бояд бифаҳмед, на Ӯзбекистонда ҳамхе система ки а як минтақа ҳама роҳбар аст. ҳамаи вазир Ӯзбекистонда а як минтақа нест, а минтақаи президентиш нест. ҳамаи вазир, намедонам, роҳбар, начальник милиса Қирғизистонда а як минтақаи роҳбари давлатиш нест. ҳамаи роҳбар, вазир дар ягон Қазоқистон аз минтақаи президентиш нест. Туркменистонда ҳам ҳатто ҳама хел аст. ягон давлате ки собиқ шӯравӣ буд нест, хел танҳо Тоҷикистонда аст. бояд гузашт ай этап. ин этапа пушта монд. ин этап танҳо ба нестӣ мебарад, пора пора мешавад. он ҳамун таърих гувоҳ шудагӣ, таърих тоҷикон гувоҳ шудагӣ ки мо як бор историда таърихда муҳр дорем ки мо давлат нест каранда муҳр дорем. давлата пароканда карданда муҳр дорем ки ҳазорсолаҳо давлат набуд. ана ҳамун этап ҳама вақт аз ҳисоби чӣ буд? Тоҷиконда нависагӣ аз ҳисоби коррупсия, аз ҳисоби авлодбозии давлати Сомониён буд. авлодбозӣ ки ҳама хешу табор буд, интереси худшай. Например, духтари Эмомали Рустам интереси худша дорад, Озода интереси худша дорад, домод интереси худша дорад, и интереси худша дорад, бо ӯ кланаш ай минтақаи худаш интереси худша дорад, иш бо интереси худша дорад. ё танҳо ба нестӣ мебаранд, танҳо ба нестӣ, дига ягон чи не. ягон вақт душман ягон ҷо наковен. душман ҳама одамое ки шумо да шароит додагиян, фурӯхтестен 30 сол шунбора, ҳамо ҳар ки гунаҳгор худша медонад. ту шароит дори мара дидести, коргари ҳукумати, намедонам, лидери оппозитсиони, ту да шароит додагиян даҷа ҳамин давлатҳо да гунаҳгорен шумо. мо ягон чи нестем. мо иро ошкор мегӯем, мо ягон кас зависими нестем ва иро ошкор гап мезанем. барои он ки шумо да шароит метаҳанд, штоби шумо дигароро идора кунед, ғуломӣ да бар бурда расонед. шумо да зиндагӣ метиҳанд ба хотири он ки ҳамун раъмаи гӯспанда ай пиштон кашола кунед, чуқур да баред. не, дига идоф намешад. барои он ки ғайри мо ина хеле амал гузарондано, мо ина хеле гап задано, мо дига хеле тактикаҳое дорем ки асосан ана ҳамун тактика ки ҳоли набуромада пеш, мо ҳамун тактика ки кор мекардем. бо мурури замон ҳама мардум мефаҳманд. барои ҳамин сол он чизе ки шуд, ягон кас бояд дил да нагирифт. он чизе ки буд ҳақ буд, адолат буд. адолат бояд мардум донад. мо як бор хато кардем, Эмомалӣ омад мора ғулом кард.
революции придумает гений, осуществляет патриоты, плодами наслаждается проходимцы. Например, ҳамон вақта мисол озодихоҳҳо буд, митингҳоро шурӯъ кардан аҳли зиёӣ, солҳои 89 зиёӣ буд бо донишмандо. Анамуна шурӯъ кардан, ё овардан одамои худшонро мондан, ду тарафдаву задану одами кӯчагира овардан, мондан, штоби определённи одам да зиндагӣ додан, дигароро қатл кардан. Аммо одамое ки равшанфикр буд, ҳамаша қатл кардан. Барои анами қайку идоф мо иҷозат наметем, барои он ки мо аксар профессионал шудагем. Ман шуморо мегӯям ки ҳамин амота саставишда уверен мегӯям ки ина ман чихе гап мезанам, айман зуртарошай миллионҳо борай ку тамоми самткати бақувваттар инсонҳо ҳайд иҷада ки бозӣ мекунанд. Анами майдонда дуромадагиянд. Танҳо бо мақсади зиндагӣ овардан ба мардум, танҳо бо мақсади расидан ба озодии мутлақ, демократияи мутлақ, демократие ки танҳо ба мардум тааллуқ дорад, тамоми минтақада аҳмун минтақа роҳбар аст. гуфтум маошиш зиёда, хонашин накам аз 800-900 доллар мегирад, коргар аз 1,5-2 ҳазор доллар зиёд маош мегирад. танҳо мо медонем ки ҳар як кадом инсон медонад ки 1 грамм тилло чанд сум, 1 баррел бочка нефт чанд сум. ира ҳозир современни мирда электронни техника пеш рафта ки медроӣ мебиниш, ягон ҷои қинигарӣ надорад. барои ҳамин зиндагӣ барои арзанда расидан танҳо моддаи 13. ҳар як инсоне ки ҷониби ҳукумат да кор мекунем, аз тамоми манотиқ ҳастем, суғд, душанбе, ноҳияи тобеи марказ, бадахшон, асосан хатлон, ҳама шумо огоҳ бошем, ҳушёр бошем ки император ҳама вақт касе ки ба ӯ хизмат кард нест мекунад. шумо бояд донед ҳозир этапи расход, ман гуфтум 3 кашилёк дорад император. вақте ки зулм мекунад намешавад, этапи пул да мегзарад. пул ки харидан ҳозир этапи пул ки харидан бигузашт. пул ки харидестай, лекин танҳо вай навистестай ки куҷо чанд ка расход кардестай, кадом минтақада чанд сум расход кардестай. ӯ навистестай. ӯ агар 1 миллиард расход кунад, 100 миллиард кара бо дар оянда мегирад. барои он ки этапаш ҳама хеле касе ки хизмат кард, ӯ бояд шоҳид намонад. ин системи макиавелизм аст. ҳама вақт история ина доказат кара омадаги, ман не. история доказат кара омадаги ки қатл мекунанд. ҳамат огоҳ бош. мо тамоми одаморо гуфтем, судяҳо, прокурорро, амният, касе ки ҳамун парвандаҳои ҷиноятии контролда буд махфира тафтиш кара будем, аксари шуморо уже ҷобаҷогузорӣ кадр кара, дига ҷо дароӣ каранд. шумо комилан эҳтиёт бошед ки шумо ана ҳамун парвандаҳое бо роҳи дарин пӯшида суд кардем. шумо бисёр чия медонем, чӣ хел шидагӣ, чӣ хел подстава мекунанд. аз ҳисоби подстава ки гумоштаҳошон берунда муайян нашавад, мо медонем киҳоанд, мо гирифтагием дар кори чиза. лекин барои амнияти худтон ҳар як кадомот огоҳ шав ки барои он ки баъзе инсоно уже ликвидатсияш сар шудагӣ, уже баъзе инсоно убрат карданаш сар кардагиянд. худтон судяҳо, прокуроро, намедонам муфаттиш, милитсия, убоб, амният, дига одамое ки ҳастен ҳамин оператсияда иштирок кардагиен, уже дарк кардестен ки ликвидатсияш сар шудагия. танҳо барои он ки шоҳид лозим нест. барои ҳамин ҳар як кадоми шуморо мо ҳурмат мекунем. мо 1 соат барнома мекунем, гуфта будем охири солда. танҳо идеяи нав, танҳо freedom mention Таҷикистон кардем. ягон вақт бояд якдигара дашном накард, якдигара таҳқир накард, якдигара намедонам бисёри бад иззату нафси ҷони якдигар да нарасид. бояд ҳаққа ҳамчун ҳақ қабул кард. куҷое ки мо барои он ки таҷрибаи сиёсиам ки надоштем, шояд ҳамин хатогиҳо ба роҳ додем. ҳама аксар ҳама ҷонибо шояд. барои ҳамақа ҳар як кас хатогиро бояд эътироф намуд ва дар соли нави меомадагӣ бояд қадами нав кати, идеяи нав кати.
тоҷик бояд танҳо тоҷик бошад, ҳарфи т бошад, набошад ки маҳал. аҳмод барои ҳамин сохта шудагӣ, асоси аҳмод сохта шуданаш барои ҳамин танҳо тоҷик, танҳо тоҷик. аксари мо миллати озодихоҳи тоҷикем, фаҳмидед? аксари мо миллати ягонаи озодихоҳи тоҷикем. ҳама тарафа таҳлил мешавад аҳмод, ҳама ҷониба таҳлил мешавад, ҳам чи сиёсиш қати, ҳам намедонам савремениш қати, ҳам забони хориҷиш қати, ҳама тарафа ира придумат кара биромадагӣ номаша даже барои анамиқа ҳар яктар Freedom Mention Tajikistan якдигара ҳурмат кард, якдигара таҳқир накард, бояд ҳал кард, проблемае ҳал кард. Проблемае бояд ҳал намуд. Проблемае бояд современни мир ба современни дипломатия, современни сиёсат, современни анаму этапе ки ҳаст, анаму этап да биромада ҳал кард. На балки мардума қатл кард. гуноҳи шумо қати мардум бояд ҷабр набинад. гуноҳи определёни одамое ки вазифа мехоҳину барои курсӣ баъзе майдонда биромадагиен, чи аз у ҷонибу чи аз и ҷониб, барои курситон мардума қатл кардам мо наменмонем ки мо партизанем. Шумо моро фаҳмед, шумо яктама намешиносед, дигарои одамои моро ягон вақт шумо шинохта наметонед, ягон вақт, барои он ки ин ҳамхе система сохтаги мо, фаҳмидед? Ананин нест якум системаи партизанӣ. худат дони ҳастӣ донад партизан, худат дони ҳастие ки худо ҳамон донад, занад надонад. мехоҳӣ қаҳрат пуршудагӣ дарунатда, намедонам ҳар чизе ки дилида омадагӣ ноадолате мебинӣ, худат дони ҳастӣ донад, амал кун. медонӣ чӣ хеле амал кардана. хон гугл диро партизан кист, чӣ хеле амал кунӣ ки ҳамун феодал метарсад, феодал ақлаш медарад, феодал фақат худат дони ҳастӣ донад. Тамом. он чизе ки метавонӣ ҳамура бикун. сами кори майдаам метавонӣ ҳамура бикун. танҳо якум амнияти худта худат таъмин кун. ягон чиро иждад накун. ҳар як кас аз минтақа, кӯча, маҳалла, ноҳия, шаҳрат сар кун, шурӯъ кун, амал кун. бояд роҳбари минтақада начальник милиса аҳмуҷа бошад, прокурор аймун маҳал бошад, амният роҳбараш аймун маҳал бошад, ҳама ҳамун кадри местни бошад. анамин аст расидан ба озодӣ, расидан ба зиндагии хуб. анамин давлатҳо анаме хел аст. давлати олмон, давлати швейтсария, норвегия, амрико, британия, аксар давлатҳо анаме хел аст. ҳар як кадри местни аст. тамоми роҳбарош, барои он ки ӯ барои минтақаш ҷонаш месӯзад, мурдаи зиндабардораш анамун минтақаи худ шай, ҳамсояш, маҳалли худ шай. барои анами қачист. барои ҳамин расидан ба зиндагии арзанда танҳо партизанӣ бо современни метод. барои ҳамин амал кунед. ягон чиз иждад накун. просто шин, таҳлил кун, аз назар гузарон, муайян кун, анализ кун. безопасност якум меистад. таҳлил кун, амал кун. видеоҳо тақсим кунен, лайк монен, дигаро дарои кунен. танҳо бо мақсади расидан ба зиндагӣ. ҳамаи мо тоҷикем, чи у ҷониб чи и ҷониб, ҳама тоҷик аст. просто баъзе инсон ки таҷриба надошт муддати ҳамиқа вақт, барои ҳамин шояд ҳамин хатогиба роҳ дода шуд. барои он тоҷик бояд проблемае ҳал кард. аз проблема насохт. барои ҳамин саломат бошен, зинда бошен. гӯёед ки мо хато гап задагем, бахшиш мепурсем ай тамоми инсон, тамоми тоҷикҳо қатъи назар аз ки буданаш ва ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. касеро мо ҳамаш барои танҳо барои манфиати мардум буд, дига чиз нест. ва дальнейши Freedom Mention Tajikistan комментария ба танҳо Freedom Mention Tajikistan менесем. аккаунтода номотон Эмомалӣ Раҳмон, Рустами Эмомалӣ, Озода, ҳар касе ки ҳаст ҳамо медонен киёра номуш, анамехе бикунен, китоби анноми ҳамуно лайк мон, любой кор кун, анохе меравад худаш. Аних кар наметонад. саломат боши, зинда боши. ҳама вақт амниятта якум ҳушёрӣ. ҳушёр бош, ҳама вақт ҳушёр бош партизан. ҳушёр бош, анализ кун, таҳлил кун. анализ кун, таҳлил кун. любой чиро мебини, любой чиро таҳлил мекунӣ, анализ кун, таҳлил кун. саломат боши, зинда бошен. солҳои нав меомадагитон ки бо як табрикоти барнома мекунем.
سلامت باشین.